سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح. Ғам махӯр, чун ғам ва андӯҳ гузаштаи туро парешон мегардонад, туро аз оянда метарсонад ва умуратро нобуд мекунад. Ғам махӯр, чун ғам хӯрдан яъне норозӣ будан ба тақдир аст. Нолидан ва гила кардан ба он чӣ ки Худованд бар мо муқаррар кардааст, аз сифоти муъмин нест. Муъмин ҳама вақт бояд шукри Аллоҳро ба ҷой орад. Ғам махӯр, чун ғам хӯрдан он чиро, ки аз даст рафт, боз намегардонад, мурдаро зинда намекунад, он чиро, ки муқаррар шудааст, дур наменамояд ва суде ба бор намеоварад. Ғам махӯр, зеро ғам ва андӯҳ аз ҷониби шайтон аст. Ғам хӯрдан ноумедист, ки инсонро ба зону дар меоварад. Худованд мефармояд: «Ба дурустӣ, ки пас аз мушкилӣ осонӣ меояд». Бо Аллоҳ бош, ҳамеша ёди ӯ бикун ва ҳамеша тоату ибодататро ба ҷой ор. Ғам махӯр, ба дурустӣ, ки Аллоҳ бо мост. ككبش ذبيح بذكر الإله تطيب.